Фурӯхтум шуд. Ой, дами яке занако бошан, мира чашми пашми гуфта мегирам. Инҷа бо ин меояд сар парш набушӯй, беҳтарин духтарои хушрӯ мешаванд. Инами айними камера ма дорум озӣ, бародарон, ма 17 000 гирифтагим. Инамҷада буда, ҳозир мебинем, ки оригинала ё не. Барои блогерӣ гирифтагим айни. Инҷа мебинем, соатҳои оригинал дорад. Бародарон, биёви, ҳар як чизо меёвӣ, ки агар бикӯвӣ, ина суратгирак дурними мака намебурорум, ша чӣ хеле аст, барои ки ман намегирам ку, барои шуморо съёмка дорам. Ини қадча чӣ боша? Ҳадоби ами вазелина чи зури чиз аст. Ина коляска, бародарам, просто чангай, як конкретно шутан дар кураш. Ина вақто васат гира дора, метавонӣ амира гирӣ, беҳтарин. И ба худо пешинои оригинал и скорость, ина диди, тормоз ручной дора. Ай ҳозир аст, таки ҷо дора, вазбиниша би, вазбиниша диди, тенҷа, беҳтарин, беҳтарин. Ина бародар, телепузика киё дора, бародарам, телепузика. Все мои деньги дали, он охраняет. Не, пур мекунӣ, мегарди, гап хавара. Инҷа бикӯ, ин меояд сар парш набушӯй, беҳтарин духтарои хушрӯ мешаванд. Ин магнитофони мошин. Инҷа гап хабар, инҷа суратгирак. Гап хабар ди. Ина бародаро, дидем, инҷа ҳама чизи арзона. Ин дури коробкара мекӯвӣ, чизе боша меёвӣ. Ин оригинала. Инам кара съёмка дадум ку. Ини ситора бинака, чи намедонам. Ина гап хабар. Инструмент меёвӣ. Ҳама як ду бародар гуфта буд, ки ай ҳамҷа инструмент меёвӣ. Ина инструменти рабочий боша, барои коркунӣ уҷа, ина музыкальный боша, ина аккордеон, ина гап хабар. Чётки, киноги. И ҳайвон буда, на самом деле. Ҳар як чизо меёвӣ, бародарам. Гап хабар. Шукачара бинем. Ба худо айними доштем. Дар хона. Есть еще, есть эти штучки. Сангу. Для соли и для перца. Сангура диди? Сангу. Ина. Чётки киногия. Ина. Ин ҳамашон ами гизала. Ин о шишагия, шишагӣ. И копилка оне че, нафаҳмидамаш. Мошинча. Аккордеон. Аккордеон ди. Это нычка. Это нычка. Дедовская. Не, ҳозир магазинда калькулятора хай ихали ҳастаю, кам истифода мебаранд. Номеша намедонам че. На бушка 200 литра. Инҷа мекӯвӣ. Мекӯвӣ, ама чӣ меёвӣ? Ин. Ин коляскача, ина штатив, бародаро, барои камера. Штативи гизала. Ман гирифтам иним штатив, чисто ами дорум. 3,5 ҳазор буд, 4 ҳазор гирифта будам. Инами 500 рубл даметията ба фикр ми иншалло. Не бародаро кор мекунад. Кор мекунад 100% кор мекунад 150 рубл. Вазбина ки хеле ҳар намуд музико ё ҳамаш кор мекунад. Барои ҳамин кӯдакҳое да аз он ҳамин 50 рубл 100 рубл айн. Ина мемонӣ бовар кун пиёлачош хати девона бада. Ина гап хабара. Ин гӯшпораи. Гӯшпораи. Ина ҳамаи гап дар сари тоқи май. Ина баробар ди. Ира просто як шуштан накунад тенҷи бад мешавад. Хай кӯна буда ира бурди по-любому мешӯӣ агар навам гирифтӣ. Правильно? Барои ки дастҳо қати чанд чизро мехапанд, меоянд иёро мехапанд. Ина корзинаи мусулпартоӣ ва гӯш телефона. Ина дидӣ? Несколько ини чизе ку бародаро то дар хона ки ҳами буд, ҳами телевизор дар хона ки буд? Аки дар хонаи мо набуд, дар хонаи бобим буд. Ина бародаро противогаз мегӯянд, чӣ мегӯянд? На дидӣ? На барои рогатка мекардем, эй бовар кун. Мегӯям чӣ хел братишка, ира би медроем мекӯвем вақат инҷо тамом. Ина бародаро ҳамон ҷо гап хабара дидӣ? Тоҷикистон рафтаниште ҳамҷа сувенир гире. Инҷа мекӯҳӣ чизе меёбӣ. Дами яхе занако бошанд, мера чашми пашми гуфта мегирам. Ин ҳамин абиси мӯҳраву чиеда. Ин инҷа мекӯҳем бародаро, чала меёбем. Чала. Ин тагода бисёр мешавад ки ҳаминҷа мера мекӯҳӣ ё меёванд меёранда. Чалои тилло меёбӣ. Ина бародаро Тетрис бародаро ман бозӣ мекардам на самом деле. Ман ҳамин ине ман майда будам бародаро, рости гап сум вақти сум набуд, ман гиря карда будам ки Тетрис бихарем. Айрӯ Тетрис ҳам задагиам ки пул нест Тетрис мегирифта. Ина калон шудам як қимат мехарам дар кошо. Большой Сибирь он развивает. Ин бародаро диде соатҳои созай. Ина бародаро соатҳоро ди ҳам бозори гуфтагӣ майку соатҳо чӣ хел арзон айнави. Ба худо рӯзията гирифта будам бародар, ҳаминҷа гирифта будам, нархи соз фурӯхтумша. Ака стил соатро бинед, киногия бовар кун. И бобои ман доштагаем соат. Не бародаро батарея слаб, яхе ҷимдеса зуруш намереса ки то тияша. На соат. Ин бародаро инҷа плерои интизала не майтафон бовар ки ани доштум гӯш мекард меячи. Кида дура? Ки доштак бародаро? Бинависе. Ҳатман. Эй. Ина бародар, ина и утюгҳои пешина масалан вақтҳои чӣ буд ки дар болои пилтаи аловӣ мемонданд, масалан ва ҷӯш мешид, ба мегирифтанд утюг мекарданд. Агар дар ёд дошта бошед. Ина соатҳои бо инҷа соатҳои очкои хай очкои ҳама шӯш тоза мекунем девона. Я угощаю только так. Ина бародар. За 100 долларов не буду отдавать, а за 5 копеек отдам. Да, да. Вот. Если нужно, конечно. 100 доллара. То мехӯрӣ? Ана. Танкҳои ина пултошон қатиб бародаро дидӣ? Мальчишки, мальчишки. Пултошон қатиб бародаро. Пултои хучонайде. Ина бижутерия. Ина бародаро баргувак. Ина ин чиз. Чиз цветияку. Чӣ намедонам. Вақтча ҳозир ба ними мевагӣ мегирифтанд дар пеши шав арӯз ба худо ҳозир изо мекашанд дури бигиранд. Правильно? Даё дорум.